аз 1 миллион шахсон сироят ё ки гирифтор ва ё ки мубталои ин беморӣ шуданд. мехоҳам қайд кунам ки назар ба соли 2010 соли 2011 соли 2012 сатҳи паҳншавии бемории вируси норасоии масмумияти одам дар тамоми гӯшаи канори дунё заррае кам шудааст. имрӯзҳо мо медонем ки яке аз роҳҳои гузариши бемории вируси норасоии масмумияти одам ин аз модар ба кӯдак мебошад ва аз тарафи давлати Тоҷикистон, аз тарафи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ имрӯзҳо бисёр яъне хизматрасониҳо ба заноне ки мубталои ҳамин беморианд пешкаш карда мешаванд то ин ки дарёфти вируси норасоии масмумияти одам саривақтӣ бошад ва ҳангоми дарёфт кардан ҳамаи хизматрасониҳо пешкаш карда шаванд ва истифода бурда шавад аз тарафи зан то ин ки сатҳи паҳншавии бемориро аз 40% ба 2% оварда расонем. ва имрӯзҳо аз тарафи бонки рушди исломӣ як лоиҳае ба имзо расидааст бо вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ то ин ки корҳои ташвиқотии тарғиботӣ дар масъалаи пешгирии сирояти вируси норасоии масмумияти одам аз модар ба кӯдак пешкаш шавад ва аз тарафи рӯзноманигоронан ин мавзӯъ пурратар, хубтар, дастрастар ба ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон пешкаш карда шавад. ман мехоҳам қайд кунам ки чӣ хеле ки медонем чӣ қадар ки ташхис бисёр бошад ҳам қадар дарёфтан бисёртар мешавад. аммо мо имрӯз кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ташхис дар байни гурӯҳҳои осебпазир бисёр бошад то ин ки шахсоне ки хатари гирифтории ҳамин бемориро доранд дар байни онҳо сирояти ҳамин бемориҳо бисёртар ба назар мерасад ва имрӯзҳо мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки то ин ки ташхис дар байни ҳамон гурӯҳҳое бошад ки аз онҳо мо метавонем ки саривақт бемориро мутталоъ кунем, дарёфт кунем ва имрӯзҳо мо мебинем ки миқдори шахсоне ки аз ташхиси ҳамин беморӣ гузаштаанд сол аз сол зиёд мешаванд ва ин ҳамонро нишон медиҳад ки дарёфтан дар байни ин шахсон зиёдтар ба назар мерасад. шумораи кӯдаконе ки мубталои ҳамин беморӣ ҳастанд то синни 18 сола 535 нафар.